ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Toyota Camry аст ки европейка соли барои 2009 солае ки бензини холия суди чориш абё мотоша 2.4 литр гуфтааст. коробкаш автомата системаи мошин мегӯяд беҳтарин бе ягон расход. 4 балонои нав, 4 диска, 4 электропакет, кондиционер, кожани салон, радной краска, тонировкаш мегӯяд бучидага. нархи мошина мега 102 тамага мега бо арзон мешавад. омада аз пеш бире маъқултон шава мега савдо мекунем. 102,000 сомони мошин бошад, қарор дорад дар шаҳр Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст, кондиционер ҳамаш кор мекунад, мошин мегӯяд бе расход. омада бинем мега савдо ҳам мешавад. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маромат, инам хел сурат маълумот чароӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Matiz аст ки свети инам хали сурх соли барои 1999 солае ки бензини холия сузи чориш абё мотоша 1 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахадо беҳтарин. 2 балони пеш мегӯяд пачка, 2 ақибуш мегӯяд простой мега то моҳи августа мега ҳуҷҷат дорад. мошин мега системаи нахадо беҳтарин, салоншам тоза, магнитофон, диска ҳамаш яъне ки қоидавия. нархи мошина мега 17,000 мега бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бинен муомила мешавад. 17,000 сомони 99 солае ки мошин бошад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки маъқул аст, маромат тамос гирем. лайкҳои бепула баъдрон гузоред аз шумо хоҳиш ва агар имконат бошад навори моро силкаша дар васаи мотон падиса кунед. агар шумо мошин хар бошад, дар комментари нависед кадом марка, кадом солош. мо албатта мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш намекунем. фақат шумо дастгиритона фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Mark II аст ки инам хали светои серебристи соли барои 1997 солае ки бензинка сардаш кор мекунад. абё мотоша 2 литр гуфтааст. коробкаш автомата, системаи мошин мегӯяд беҳтарин, нахадо, 4 электропакет, 4 диска, 4 балони 80%. мошин мегӯяд нахада. омада бинед. мошин молодежни Toyota Mark II. нархи мошина мега 25 тамага мега бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бинед, агар ки маъқултон шид арзона мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо мегафона кор мекунад, маромат тамос гирен. будам баъдроне ки дар комментаре хоҳиш кардан ки Toyota Mark II монем, ина баҳри шумо Toyota Mark II. лайкотон нагузоред. агар шумо хали реклама дошта бошед, мошини хона, замин, инам хел сурат маълумот, адрес, номерои телефонтон роӣ кунен, эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечевек инам хали свети сурх яъне ки вишнови свете соли барои 1993 солае ки бензинка сардаш кор мекунад. абё мотоша 1.6 литри простой гуфтааст соибош. коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна средни қарор дорад. инам хел ҳолате. срочно мегӯяд сум дар кораи мошина мефурӯшад мега бо нархи 17,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бинем. 4 балонаи 60% дискаи худаш, салоншам нормале, мошин мегӯяд нахадо. инам хел ҳолате. 17,000 сомона мега бо савдо мекунем. мошин бошад дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерошо на номерои билайна нависагасте, маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Tico аст ки инам хали свети сафед соли барои 1996 солае ки бензини холия абё мотоша 0.9 литр гуфтааст. коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонои средни, дискаҳои худаш, радной краска сафед, магнитофон, мошин мегӯяд ҳолати средни нахадо.
нархи мошина мега 10500 сомонӣ мега бо ягон сумша савдо ҳам мекунем. омада аз пеш мега бинед ба савдо мешавад. ба телефон аз шумо хоҳиш дорам ки савдо накунанд, фақат мошина бинем мега баъд муомила мекунем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода, яъне ки Регар. номерошон мегафона кор мекунанд. марҳамат тамос гирем. 10500 сомонӣ срочно. лайкора гузорем то охираш тамошо кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2000 солае ки фурӯш мега дизеле. объем мотораш 2 литр, коробка механика. ҳолати мошин мега беҳтари нахаду. ҳолати Starex мега нахаду дар ҳолати кория радной краска, 4 дискаҳои худашай, 4 броне 80%, салоншам тоза, скамейку ҳамаш 100%. мошина мегири ҳай мекунем мега соҳибуш. нархи мошина мега 25000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хуб дорад. 25000 сомонӣ савдои хуб дар назди капоти мошин бошад. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқуле марҳамат тамос гиред. шумо дам агарам хали мошинаи боркаш, мошинаи мусофиркаш, мошинаи майда, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама набошад, марҳамат сурат маълумот адрес номери телефон нароӣ кунед. инам хел мо рекламада фурӯшта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F ки дар кузофи хечбек соли бароишуш 1997 солае ки бензинка сардаш кор мекунад. объем моторш 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика. ҳолати мошин мега беҳтарин. 4 балон нав мега, 4 диска дорад. дарун бенуш мега абнавид кардагӣ аст. мотор мега нав. мошин мега 100% поли худ губкават кардагӣ, ягон расход надорад. мошин мега маладёжни 4 дискаҳои нав, 4 балонои пачка, салон макитафонамаш кор мекунад. мошин мега тоза 97 сол. нархи мошина мега 30000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мешавад. тоқа дар назди капоти мошин мега биен савдо мекунем. ба телефон мега савдо накунен. мошина омада аз пеш бинем мега гирем мега баракат меёбем. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон мегафона кор мекунад. тамос гирем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. дӯстон аз шумо хоҳиш бо як бори дигар ки лайкотон монене ки дареқ надорем, барое ки хеле лайкотон кам шуда аст дастгирӣ кунен. чӣ мошине ки дар кора ба шумо дар комментари нависед. агар ки мо ёфтем албатта пешкаштон мекунем. фақат дастгирӣ фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-Class ки сечкаи сафед объемни соли бароишуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторш 1.8 литр, коробкаш механика. соистаи мошин мега беҳтарин. мошин мега объем яъне ки нагуфтанд ки объемни хадагӣ яъне ки объемни рост яъне ки мегад мошин объемни 4 электропакет, 4 диска, 4 балонои 80%, кондитсионерам дорад. радной краска аст. элеганс бадон азиз объем намега соҳибшон. диска, балон, кондитсионер, электропакетамаш кор мекунад. нархи мошина мега 39000 мега бо арзон ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад. ба кадоми шумо ки дар кор ҳастед аз ҳечкаи сафед объемни 39000 сомонӣ нархш арзон аст. темболи ки сайсташ беҳтарин аст. салонша нигоҳ кунед чӣ салонш тоза. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ба кадомитон маъқул аст номерошон мегафон марҳамат тамос гирен, яъне ки дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон пурсида гирен. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2010 солае ки бензини холие. объем моторш 1.8 литр, коробкаш автомат аст. сайстаи мошин мега беҳтарин. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, 4 диска, 4 балони 90% нав, радной краска сафед, задни камера, монитор, электропакет, кондитсионер, кожаный салон, ҳамаш 100%. мошин мегад бе ниҳоят тоза, омада аз пеш бинен. яъне ки Toyota Corolla 2010 сол полни худ бе расход, бе ягон чи камбудӣ. нархи мошина мега 88 мега бо савдо ҳам мешад. омада аз пеш бинен, яъне ки 88000 сомонӣ. муомилаи хубам дорад. 2010 солае. қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода Регар. ба кадоми шумо ки маъқул аст мошин ҳама чизаш кор мекунад, метавонед ки дар номери поёнбуда занг занед. мегафон аст кор мекунад. хоб дӯстон лайкотон намоне дареқ надорем ва имконият бошад навора дар ватсапимотон подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон бояд тайга аст. Mercedes-Benz C-Class ки сечка соли бароишуш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази Euro 4 дорад.
Авиа мотораш 8 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин бе ягон камбудӣ. Ина мехел мегӯяд бе ягон расхода мегӯяд бе ягон камбудӣ. Электропакет, чихолҳои нав, салон, магнитофон, 4 балонои нав, 4 дискаҳои худаш, раднои краска мехе савзай. Мотор мегӯяд беҳтарина мегӯяд ягон камбудӣ надорад мегӯяд мошин, яъне ки бе расхода мегири ҳай мекунӣ. нархи мошина мегӯяд 38 мегӯяд бо савдо ҳам мешавад. Мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 38 000 сомонӣ 95 солаки бадрон мошин нахадуай. рақамошо инашам мегафон аст, кор мекунад, ба кадомитон маъқул аст, тамос гиред. шумо дам агарам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, техника, ягон гов, мол чизе ки барои фурӯхтан набошад, марамат, сурат, маълумот, адрес, номери телефон рӯ мо фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Camry аст, тайга ки соли барои 2009 солае ки бензини холия. авиа мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин сайстани. раднои краска мехали сини света бадрон азиз, 4 электропакет, 4 диска, 4 балонои пачка, кондиционер, салон тоза, ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд бе камбудӣ, балон, диска, раднои краска бе ягон расход, бе ягон сарапина. омада мошина аз пеш бине мегӯяд бо савдо мекунад, тоқа вариантҳои сума мегӯяд алиш намешавад. нархи мошина мегӯяд 100 мегӯяд бо савдо ҳамаша 2009 соли рӯки дӯстони азиз. инам хел раднои краска мехали сини света. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошин мегӯяд тоза. хоб инаша номерои мегафон аст баъдони азиз, ба кадомитон маъқул аст сарошона тамос гирен, бо арзон кадан метиҳе мегӯяд ки барои алишӣ барои дигар чиз занг назанам мегӯяд тоқа одамони харидор. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон бояд тайги аст Mercedes-Benz C-класс C-чкаи сиёҳ соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авиа моторш 8 литр гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин сайстани. хоб баъдон маълумоти мошин чизе ки аст мо ҳамаро ба шумо пешкаш мекунем. 4 балонаи 70 фоиза, 4 дискаҳои худаш, раднои краска сиёҳ, номерои транзит, яъне ки электропакет. инам хел мошинае. мошин мегӯяд мойка накарда суратш гирифта, яъне ки мошин мегӯяд тоза, краскаш мегӯяд нав аст, расход намекунен. мошинам хел краскае, яъне ки мойка накарда сурат гирифтан. нархи мошина мегӯяд 38 000 мегӯяд бо арзон ам мешавад азиз. мошина омада аз пеш бине мегӯяд савдо ҳам дорад. тоқа вариантҳои суми холӣ мегӯяд алиш, яъне ки хел вариантҳо намешавад. суми холӣ 38 арзонтар карда метиҳе мегӯяд. мошин мегӯяд Кагнада қарор дорад дар шаҳри Иста Равшан. номерошо номерои тисела, ба кадомитон ки маъқул аст марамат тамос гиред. шумо дам агарам халӣ мошини хона боша реклама да марамат рӯй гиред, реклама мекунем то видеои оянда.